Салом алейкум бачаҳо. Дарси шашуми мо мешавад оиди барномаи PowerPoint. Бахшиш. Барномаи Access. Дар ин дарс мо бо шумо яке аз усули навро мебинем. Мисол мегирем. пустаи база данных месозем. Хоб инро ном мемонем. гузоштани ҳарчи. баш худи шумо чизе махкул аст, метавонед онро монед. мисол мегирем. чиро мисол бигирем? хоб чӣ ки шумо дар пеш дидед, мо тавонистем матн ҳамроҳ кунем, хоб рақам ҳамроҳ кунем ва саволе ба миён меояд ки дар ин 5 дарс мо номашро нагирифта будем ва барномаи Access, расм, видео ё ин ки ягон чизи дигар илова карда мешавад ё не. чӣ ки дар Word мо метавонистем рамка монем, расм монем, видео ҳам монда мешид, дар Excel ҳамчунин тавр, боз диаграммаҳо дигар чизҳо. акнун савол дар инҷост ки ба Access ҳам инро ворид карда метавонем ё не. дар дарсҳои пештара ман нагуфта будам. дар ин дарс мо худи инро дида мебарем, яъне илова кардани расму видеои мусиқию дигар чизҳо. хеле ки бошад, мисол менависонем. мо мехоҳем ки якчанд расм ё мусиқа илова кунем. хулоси гап, ягон номро менависонем. мисол Абубакр. дар инҷо менависонем расмҳо. дар инаш бошад, вақташ омад ки ягон расмҳоро илова кунем. мисол мегирем, дар як хонача мо якчанд расмро илова карда метавонем. акнун чӣ хел мо расмро дар як хонача мемонем ва онро мебинем. тарафи рости мушакро дар анҷои холӣ пахш мекунем. ҳамин хел рӯйхатҳое ки пештар меомад пайдо мешавад. мо вложениеро чӣ хел ки мебинем интихоб мекунем. аллакай чӣ хел ки мебинем ҳамин сатр ба пуррагӣ ва вложения дода мешавад. чӣ хел ки мебинед вложения 0. чӣ хел мо дар инҷо монем ягон чиз. боз ҳам тарафи ростро пахш мекунем. аз инҷо управление вложениеро интихоб мекунем. чӣ хел ки мебинед холист. мо ба добавид пахш мекунем. вақте добавидро пахш кардем, ба ман ҳамин чизҳоро пешкаш мекунад. яъне мо дилхоҳ чизе ки дар инҷо ҳаст монда метавонем. хоҳ чи базаи худи ҳамин Access бошад, чи Excel бошад, чи чизе ки бошад. аммо мо ҳозир дар бораи ин гап назада истодем. ҳамин суратакро ман мегирам. открыть. чӣ хел ки мебинед дар инҷо омад. тугмачаи океро пахш мекунам. аллакай 0 ба 1 мубаддал шуд. ин маънои чиро дорад? ин маънои онро дорад ки мо дар барномаи Access бигем ягон чизе дорем. ана сурат. агар мо мехоҳем ки инро тамошо кунем, аз ҳамин қисмат мо тугмачаи открытро пахш мекунем. чӣ гап шуд? ана ду-се бор шуд. камтар часпонда будааст. чӣ хел ки мебинед, ҳамин суратаке ки мо монда будем кушода мешавад. яъне пешакӣ чӣ гуфта будем? як расм дорем, мо метавонем ба болои ин боз расм илова кунем. дигариашро мегирем. открыть. окей. аллакай боз ба болои ҳамон управление вложениями. аллакай чӣ хел ки мебинед, ду расм аст. мо ба болои дуюмаш ва чунин тарз открыть. кушодаро пахш мекунем. чӣ хел ки мебинед, расми дуюми мо низ кушода шуд. инро маҳкам мекунем. хоб хулоси гап ҳамин хел, яъне як миқдори муайяни мегабайтҳоро ки дорад, акнун аниқашро ман намедонам. мисол 500 мегабайт бошад, 1000 мегабайт бошад. то ҳамин қадар миқдор маълумотро дар як хоначаи вложенӣ мондан мумкин аст.
ҳозир мо дигар ҷиҳатро мебинем ки боз чӣ монда метавонем. Ино мо атмена мекунем. мегзарем ба хоначаи дигари. дар ин ҷо ман мехоҳам мисол мусиқӣ монад. ягон мусиқие ки ба ман махбул аст. аз ин ҷо меоям ба ҷойҳое ки мусиқӣ дорам. дар компютери худам на ба ман занг махбул аст. ана ин зангро мегираму мемонам. чӣ хел ки мебинед як пайдо шуд. ба болои як пахш мекунем. ин занг пайдо мешавад. хоб откритро ки вақте ки мо пахш мекунем ба таври автоматӣ мусиқаи мо ба сурудхонӣ сар мекунад. яъне чӣ мусиқае ки доштем бо барномаи ягон мусиқидоре ки дар компютер яъне чӣ барномае ки барои кушодани мусиқӣ монда мешавад онро чӣ кор мекунад мекушояд. окей. хоб мисол мегирем. ба мо лозим шуд ки ягон видео монем. ба биёин як видео низ дар ин вложение мо монем. добавить. хоб якта қафо мегардам. видео. мистер бин. мо дар ин ҷо якчанд филмҳои мистер бинро ҷамъ кардам барои баъзе вақта тамошо кардани худам. биёин ҳамин мистер бин якро интихоб мекунем. мистер бин як ави тугмачаи окей. ин камтар рости гап вақтро мумкин гирад барое ки мегабайтҳояш бисёр аст. барои ҳамин хоб чӣ хел ки мебинед аллакай гузашт. акнун мо метавонем инро ҳам бинем. яъне чист дар дохили ҳамин вложение. мо мекушоем. чӣ хел ки мебинем мистер бин як. инро открит мекунем. баъди якчанд лаҳзае агар барномаи сабти экран намешуд аллакай кушода шуда буд, аммо бо сабаби ки барномаи сабти экран аст ин камтар мечаспонад барномаи ман, яъне ноутбуки ман. аммо ин ягон мушкиле надорад. чӣ хел ки мебинед аллакай мистер бин ба кор даромад. яъне файли мистер бин кушода шуд. мегузаронем. чӣ хел ки мебинед барвақтаи мистер бин низ ҳаст. маҳкам мекунем. хоб бачаҳо бо ин буд. чӣ хел ки мебинед продолжить. ҳамин гуна мо метавонем ки файлҳоро монем. агар мо мехоҳем ки ягон файли мисол word монем ё excel дар ин ҷо монем онро ҳам мо монда метавонем. маъмулан яктаи холи дигараш пахш мекунем. ба ҳуҷҷатҳо ворид мешавем. мисол офис. ҳамин анкета аудитрич. инро пахш мекунам. добавить. чӣ хел ки мебинед дар ин ҷо аллакай пайдо шуд. инро дар анкета аудитрич. инро мо метавонем кушоем. бо барномаи word ҳозир инро мекушояд. чӣ хел ки мебинед инро ҳуҷҷате ҳаст. мо инро маҳкам мекунем. хоб инро ҳам окей. ҳозираш табесад. як қисмати ҷолиби дигар ки мо дар ҳамин мисол мегирем қисмати болоӣ доштем ду файл. яъне ҳардуаш расм буд. аммо мо бо ин бе ғарзи расм боз метавонем ки сурудро ҳам дар ҳамон ҷо ё ин ки мисол ҳуҷҷати word боз ҳуҷҷати мисол мегирем pdf
یعنی فرق ندارد. همه این رو aralash ما میتونیم که در یک جای یا که اگزل همه این رو aralash ما میتونیم در یک جای چکار کنیم گذاریم. ما مثال میگیریم و زیر باز یکون انامون موسیقی که گرفته بودیم همون رو زانده باز میمونیم در همینجا و اوکی. علاقه میگوید که در اینجا 6 فایل مانده شده است. میکشیم همه اینها هست. برای سنجش این موسیقی را از بین اینها انتخاب کردن میکشیم. یک چند لحظه پس شده می شود. یعنی برنامه ما که چند قدر که ما میخواییم در اینجا آمد. با همین این درس 6 ما در برنامه اکسس سربلند و خانواد باشد بچه ها تا درس های آینده.